салом мухлисони ҳамешагии барселона ва канали барса тж. Варианти дигар барои бозгашти Месси ба барселона пайдо шудааст. Левандовски оиди омадани Месси чӣ назар дорад? Барса метавонад Тилемансро бепул ба даст орад. Гюндаган розӣ аст ки пироҳани нилнориҳоро ба тан кунад. ин ва дигар хабарҳои дастаи барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш мекунем. лутфан обуна шавед ва бо лайк зери ин навор гузоштанатон канали моро дастгирӣ кунед. акнун барои чишта наворо то охир тамошо кунед. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дастаи амрикоӣ Интер Майами барои ба даст овардани Лионел Месси талош карда истодааст. ҳамлагари ПСЖ Лионел Месси акнун расман баъди ба анҷом расидани мавсим тарки пойтахти Фаронса мекунад. Месси аллакай вариантҳоро оиди давом додани корномааш омӯхта истодааст. тавре ки Diario Sport хабар медиҳад, дастаи амрикоии Интер Майами ба футболбози 35-солаи аргентинӣ шартномаи 4-сола бо маоши 50 миллион евро дар як сол пешниҳод кардааст. инчунин Интер ба Серхио Бускетс таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад ва мехоҳад шароит ба ин легендаҳои дастаи Барселона фароҳам созад. пешниҳоди дастаи MLS аз ҷиҳати молиявӣ ба мисли шартномаи Алҳилоли Арабистони Саудӣ фоидаовар нест, аммо Интер метавонад ба он кӯмак кунад ки Месси зудтар дар дастаи нави худ мутобиқ шавад. гап сари он аст ки Месси аллакай дар Майами хона дораду ошноӣ ба он минтақа дорад. гуфта мешавад ки варианти гузариши Месси ба Барселона ҳамчун иҷора аз Интер истисно карда намешавад. яъне Интер Майами метавонад баъди бастани шартнома бо Месси ӯро ба дастаи дӯстдоштаи худ равон кунад. дар 31 бозии Лига 1 Фаронса дар ин мавсим сарвони мунтахаби Аргентина 16 гол задааст ва 16 партофти головар низ ба номаш дорад. ба ҳама ин хабарҳо нигоҳ накарда дар Барселона сар карда аз сармураббӣ ва ҳатто бозингарони даста боварӣ доранд ки ин тобистон даста бозгашти бузурги Мессиро ҷашн мегирад. биёед ба суханони онҳо менигарем. Лео сарвони беҳтарин дар даста аст ва ба шароит комилан мутобиқ мешавад. Месси капитани Барселона буд, беҳтарин дар Барселона ва дар ҷаҳон ба ҳисоб мерафт. шубҳае нест, дарҳои Барса барои ӯ кушодаанд, гуфт сармураббии дастаи каталонӣ. мо бояд интизор шавем ва бифаҳмем ки оё Месси метавонад ба Барселона баргардад. умедворам ки ӯ ба хонааш бармегардад. шояд пас аз чанд рӯз мо маълумот ва мушаххасоти бештар пайдо кунем. ман медонам ки бо ӯ бозӣ кардан хело осон хоҳад буд, зеро Лео метавонад ки дар ҳар лаҳзаи бозӣ қариб дар ҳама мавқеъҳо кушода шавад. чунин мешуморад ҳамлагари феълии Барселона Роберт Левандовски. шумо чӣ фикр доред дӯстон? охири ин овозаву дарвозаҳоро чӣ хел мебинед? оё Месси ба Барселона бармегардад ё не? ҳатман дар ин бора фикри худро дар комментария қайд кунед. Илкай Гюндаган розӣ шудааст ки ба Барселона гузарад. хабар медиҳад нашрияи Diario Sport. тибқи маълумоти манбаъ, нилнориҳо ба ниммуҳофизатгари олмонӣ шартномаи 3 сола пешниҳод кардааст то ӯро ба дастаи хави ҳамроҳ кунад. тарафи молиявии шартнома набояд барои Барса мушкилот эҷод кунад, зеро тибқи маълумоти ҳамон Diario Sport Ла Лига нақшаи молиявии каталониҳоро тасдиқ кардааст. Гюндаган бори панҷум дар ҳайати Манчестер Сити қаҳрамони Англия шуд. мисли Левандовски гузаштан ба Барселона ба нимҳимоятгар имкон медиҳад ки қувваи худро дар чемпионати нав бисанҷад. дар посух ба саволи эҳтимолии гузариши Илкай ба Барса, хави ба хабарнигорони Mundo Deportivo изҳор дошт ки ҳамаи бозингарон мехоҳанд дар дастаи онҳо баромад кунанд. биёед ба суханони хави дар ин бора гӯш диҳем. ҳар як футболбозе ки мо нияти харидориашро мекунему, ман бо онҳо суҳбат мекунам, онҳо хоҳиши ҳимояи шарафи Барселонаро доранд. ҳамаи онҳо мехоҳанд ба Барса гузаранд. то ин дам ҳолате набуд ки бозингар ба мо ҷавоб диҳад ки не, ман ба клуби дигар гузаштанро афзалият медонам. ҳеҷ кас чунин ҷавоб надодааст. пас ҳама чиз дар гузариши Гюндаган ҳал шуда бошад, мо мунтазираш мемонем. ҳамин хел не?
Тилеманс аз тарки Лестер карданаш эълон кард. Хавбеки белгиягӣ диққати Барселона ва Арсеналро ба худ ҷалб кардааст. Юри Тилеманс дигар дар ҳайати Лестер бозӣ намекунад. Худи нимҳиматгар дар инстаграми худ ба мухлисони дастаи англисӣ, ҳамдастаҳо, мураббиён ва роҳбарияти Лестер изҳори миннатдорӣ кард ва бо даста хайрухуш анҷом дод. Тилеманс Лестере ки натавонист дар Премер-лига боқӣ монаду ба чемпионшип афтод, ҳамчун агенти озод тарк мекунад. Пештар хабар дода шуда буд ки Тилемансро Арсенал ва Барселона мехоҳанд шомили дастаашон кунанд, вале инсайдер Фабритсио Романо қайд мекунад ки дар айни замон футболбоз ҳанӯз бо ҳеҷ кадоме аз дастаҳо гуфтушунид накардааст. тӯли ин муддат дар ҳайати Лестер Тилеманс дар 158 бозии Премер-лигаи Англия баромад карда 21 гол задааст, вале ба фикри шахсии ман Барселона феълан ба ӯ эҳтиёҷ надораду корҳои муҳимтар аз харидани Тилеманс вуҷуд дорад ки Барса дар пайи ҳалли он аст. Ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири барсатиҷӣ бимонед ва аз навгониҳо сари вақт огаҳ шавед. То боздид.